Дина шаб як ҳодисаи аҷиб аз сарам гузашта. Соат тақрибан 11 шаб буд ки ҳама корҳои хонаро буд карда будаму ҳамихел дар дурини тикток шишта видео листат карда тамошо карда шишта будам. Як пешам як картинка биромад ки дар як тарафи сурат кӯдакаке ки модараш катиштагӣ, дар як тарафи сурат кӯдакаке ки бемодарай. Мақсад вақте ки кӯдак бо қати модар шиштагӣ, бигем ки хирсандай, хушҳолай, бигем ки дунёш равшанай. А вақте ки кӯдак бемодар мешававу бигем ки тоқҳа мешава, чӣ хел бигем ки бадай ҳама чиз. Кӯдак ҳамавақт ғамгинай, ҳамавақт бигем ки зиқай, танҳоай. Моам ҳамихеле фикр кардам ки имина хиёл кардем ки ман ҳама одам бошам. Барое ки тӯли 3 сол мешава ки ман дар шаҳри ғарибӣ зиндагӣ мекунам ва 3 сол мешава ки очаҷон ман надидам. Хеле бисёр ёдаш кардам, бигем ки зиқ шидам. даври момент вақтҳои охир бисёри бад дар хобам медрояд. Фикр кардам ҳамо бигем ки як картинка маро хеле ҳушёр карда ки бигем ки ҳамаи мо фарзандон бояд ки ҳамавақт қадри падару модара бидонем. Ҳамавақт бигем ки ҳар рӯз ҳадди аққал дар як рӯз як бор модару падарамон касӣ суҳбат кунем ва ҳамавақт бигем ки мо шуморо дӯст медорем.